ассалому алайкум бародарои азиз, модарон, хоҳарон ва кулли мусулмонони дунё. моҳи шарифи рамазон пеш аз ҳама муборак бошад. як хушхабар бароятон дорам ва хабари хеле ҳам муҳим аст нафарҳое ки мехоҳанд кор кунанд. як бародари тоҷик дар санкт петербург, ленинградский област, кафеи Самарқанд 3 нафар коргар меҷӯяд. бародар ҳамроҳи мо нонхӯру намакхӯр аст. ягон ҷои фанду фириб вуҷуд надорад. мо бародарро мешиносем, гарантия барои кор метиҳем. як нафар зан заготовщик дар кор аст, яъне ки сабзӣ тоза мекунад, картошка тоза мекунад, умуман уборка мекунад. ҷои хоб низ шароиташ 100% ҳаста ки бе ягон мушкилот метавонад ки дар ҳамон ҷо осудона зиндагӣ кунад. дар бораи музди маошаш гуфтем, агар гап занем, музди маошаш хеле хуб аст, минимум 90,000 рубл дар давоми моҳ ба даст мебиёрад. хуб, як нафари дига шашликпаз дар кор аст, як нафари дига шаурмапаз дар кор аст. ҳамин 3 нафаре ки гуфтам ҷои хуб қатӣ таъмин карда мешаванд, музди маоши хуб қатӣ дастрас карда мешаванд. пеш аз ҳама моҳи шарифи рамазон аст, мо бояд фикр кунем ки якдигарро фанду фиреб накунем. ба ҳамин рақамҳое ки дар зер гузоштагӣ ҳастем ҳатман алоқа кунед. ҳамин бародар қатӣ, бародар аз номи канали ман гап занед, шумо ва дарҳол мусоидат мекунад. шояд барои дар дига минтақа ҳам бошед, вақте ки гуфтугӯ мекунед, договортон дуруст мекунад, шумо ва шароит фароҳам мебарад то назди бародар омада расед. лекин хоҳиш мекунам, ҳар куҷое набошем, бояд коре накунем ки зарара мон ба як нафари дигар расад. касе ки дар ҳақиқат дар ҷустуҷӯи кор ҳасту мехоҳад ки кор кунад, марҳамат, ҷои кор мунтазири шумо аст. кафеи Самарқанд, Санкт Петербург. худо нигаҳбон.